дастгоҳи иҷроияи президенти тоҷикистон аз додситони кулли кишвар хостааст марги занеро ки ҷасадаш моҳи июни имсол дар ноҳияи Файзобод бо 26 зарби корд пайдо шуд таҳқиқ кунад. Додситонии ноҳияи Файзобод марги Манораи Абдуфатторро худкушӣ номида бар асоси хулосаи ташхиси тиббиву додгоҳӣ гуфтааст, худи ӯ 26 кордро ба баданаш задааст. наздикони зан ба худкушии ӯ бовар надоранд ва мегӯянд бо эҳтимоли зиёд ӯро куштаанд. дастгоҳи иҷроияи президенти тоҷикистон дар номае ки моҳи гузашта ба додситони кул фиристодааст ва нусхаи он 15 сентябр дастрасӣ радиоозодӣ шуд, хоҳони таҳқиқи ҳодиса шудааст. дар додситонии кулли тоҷикистон ба радиоозодӣ гуфтанд, намояндаи онҳо дар ҳамкорӣ бо додситонии ноҳияи Файзобод далелҳои пешниҳодкардаи пайвандони Манораи Абдуфатторро меомӯзанд. Абдуфатто Мисоқов, падари Манора, рӯзи 15 сентябр дар суҳбат бо радиоозодӣ гуфт, ба худкушии духтараш бовар надорад ва он далелҳое ки тафтишот ҳамчун худкушӣ пешниҳод мекунад, боварнокарданист. дар хулосаи ташхиси тиббиву додгоҳӣ ки нусхаи он дар ихтиёри радиоозодӣ низ ҳаст, гуфта шудааст, дар шикам, қафаси сина, дастҳо ва гардани ҷасади Манораи Абдуфатто 26 захм мушоҳида шуд. коршиносони тиббиву додгоҳӣ гуфтанд, захми корд дар бадан чуқур нест, аз ин рӯ шояд онҳоро худи Манора ба баданаш задааст. падари зан мегӯяд, шоҳидон диданд ки пеш аз ҳодиса пайвандони шавҳараш вориди хонаи ӯ шуда буданд. кӯдакаш дар назди равоншинос нақл кард, ки модарашро заданд. тамоми шоҳидон аз фишору азияти духтарам аз ҷониби хешовандонаш нақл мекунанд. прокуратураи ноҳияи Файзобод ҳатто онҳоро барои ба худкушӣ расонидан ҷавобгар накардааст ва бо баҳонаҳои зиёд тафтишро кашол медиҳад, гуфт Абдуфатто Мисоқов. наздикони шавҳари Манора аз ибтидо ҳодисаро тавзеҳ надоданд ва назари онҳо ҳанӯз дастрас нашудааст. нашри хабари марги ин духтар бо 26 зарби корд ки мақомот онро худкушӣ номида буданд, мавҷи танқидҳоро дар шабакаҳои иҷтимоӣ ба бор овард. қаҳрамон, як корбари радиоозодӣ навиштааст, шахсе чунин хулоса додааст, бояд 2 бор бо сӯзан ба баданаш бизанад. агар ин корро давом дода тавонист, он гоҳ ба фарзияи худкушии ин зан бовар мекунем. Манора соли 2015 бо як сокини ноҳияи Файзобод оила барпо кард ва аз ӯ 3 фарзанд мондааст, ки калонияш 5 сола ва хурдияш 6 моҳа мебошад.